салом дӯстон, айни замон дар Правсоюз қарор дорем, кӯчаи Асадулло Ғулумов. Аз ин тараф худи Правсоюз, дар инҷо боша супермаркети Пайкар ва аз ин тараф автовокзал. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафте. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 4 ошунаи иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар сеюм ошунаш ҷойгир аст. Дӯстони азиз, тирезаҳояш тарафи қафои биноро нигоҳ мекунаду раи калон. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад. Духонагаи пурра бо масоҳати умумии 61 метри квадратӣ дар сеюм ошунаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад. Хона бо таъмир мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 631 000 сомонӣ, $57,000. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Отопления дорад. Марҳамат, набор маншух мекунем. Дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар инҷо бошад ошхона, балкони калон, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва дуюм ҳуҷра. Ин бошад роҳ рав. Дӯстони азиз, аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, чӣ хеле ки гуфтем, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Кӯчаи Асадулло Ғулумов, ноҳияи Сино, Правсоюз. Дар наздикияш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. Якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, супермаркети Пайкар, генпрокуратура ва дигар чизҳои даркорӣ. Ин бошад даромади ошхона ва дар инҷо худи ошхона. Дӯстони азиз, ва балкон. Чӣ хеле ки мебинед, балкони калон аст. Тапчам дорад. Дӯстони азиз, метавонед ба ҳазур дар инҷо чизҳои лозимиятонро монед. Тирезаҳои хона ҳамашон панҷара кардагианд ва аз тирезааш раи калонро дида мешавад. Дӯстони азиз, ин ҳоҷатхона бо ҳаммом, ва ин бошад охир он, яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ду хонага бо масоҳати умумии 61 метри квадратӣ дар сеюм ошунаи бинои советӣ бо нархи 631 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ва боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. Рақамҳое ки охирашон 9400 мебошад ватсап дорад ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 937 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, ба рӯи кор, худо нигаҳбон.